Салом духтаракои аҳли гурӯҳ, салом подписчико. Духтаро, имрӯз як намуди прямой киртаи прямой типа бигем падсарафан, сарафане либоси маълимагӣ. Болош сафед мебиёд то миён и юбкаш аи материали кабуд, не ки мо ҳамеша як ҷо ям мечаспонем. Пеш аи аввал болоша бояд мо тайёр кунем. Пешакаш ай мо релеф дора, вытичкаи релефни дораю, пуштакаш не. Барои ин ка ман ҳозир худша тоқа фақат пешака пора мекунам. Духтаро мана ин хели ручкае ки дар болои материал мекашем, вақти утю кардем тоза мешавад. Барои ман гардана гирифтам 8 сантиметр, ман ровно 8, камтар уста рафта 8 и ай ҳами китфаш 23 сантиметр обши мондум. Ҳозир ажда 23 сантиметр мондум. ҳозир ажда хати кашидагима дидастем, поён фурмадаги. Ман ира намебирам. Аввал ман тай кашози май даҳак мебирам. Манам хел май даҳак мекашем. Вақте ки ман вытичкара тайёр кардам, вытичкарам қайчӣ намекунем. Вытичкаи чиқир духтан дар кор нест. Ҳамин ки бояд ҳамҷода мода як хат боша ки пад кофточка тоғри бағалта. Инем ка кор дора духтаро. Ҳозир ажда ман ҳами рости таи каша 17 сантиметр монда. Манам хел 17 сантиметр. Ман 17. Ҳамҷа як хати чоркунҷа мекашем. хати чоркунҷа, баъди хати чоркунҷаро кашидан духтаро. камтар торик омадистай. Манаи хати дигариш. Ҳамҷара полукруг, ним кола ҳозир ажда мекашем. Дигар ягон ҷоша чақа намешам. То вытичкома ман тайёр накунам, даҳани киртара тайёр накунам. Духтаро, ман мақсад обхват грудя намебирам. ҳозир ажда таи кашам хе мебирем. Пешажда дублирин ай тарафи чапаш, ами тарафи чапаша дублирин клей мекунам. Бо аптачкашам ай дублирин тайёр мекунем. Пешажда аптачка ай материал намебирем, ғавсай, пешаш ғавси бад мебиёд, барои ин ай дублирин тайёр мекунем. Духтаро, клейши дублирин, мана сафедаш, рости гап ай камтар ай мулоим бошай. Барои ҳамин ка духтаро ман ҳам пешакашда мечаспонам, як қатор бо як тига, вақте ки даҳани кирташа бириданда, бояд тига аптачкашам ай ҳами тайёр мекунем. Дублиринам хеле материали ҳаста, ҳамишам ғавсай, ман ка тарафаш клей дора. сиёҳ сафедаш ҳастай. Чӣ хеле ки шумо да гуфтам духтаро, ручкае ки ручка қати хат кашидем, на утю кардем гирифтем, а ручка намудаш нама хеле ай. Мана ручка қати нама хат кашидам мобайни киртада. Ина утю киш мекунем, нестай. дидена духтаро, анам хе ручка қати метонед шумо пользоват карда. ози дабайн ҳами клейши дублирина клей мекунем. мана лави ҳамҷа мақсад дублирин калони бадай мо бояд чени даъни кирта гирем, калони бад не. Барои ҳамин ка духтаро расчётона бигирем ки бо вақте ки утӣ кардем уже ира кандан қин мешава. ҳам бо риштош буромада меиста безеб мешава. Духтарои аҳли гурӯҳ, дублирина клей кардам, леки то ман хе то лавша клей накардам. Мана бинед, все равно зиёдтӣ мондум. Даъни киртара ки биридам зиёдтиёша мисол мебирем ки ай қати аптачкаи берангиш туғри биғалтам ҳардаш як уринида туғри гирдак бия. Лавоира аверлог намезанем, барои ки ай и тараф аверлог метова безебай. Анака духтарако, гардани мо тайёраш 18 биёя, ман 8 мемонам, мешава 16. Барои ки ай барош медузем, бо метроя мешава туғри. Даҳани кирта тайёраш бояд 19 биёя. Ровно 19. ман 19 мемонам. Барои чи 19? 19 мемонам барои ки вақте ки бо мо даъни киртара медузем бо ним сантиметрга чиқир мешава, 20 мешава. 1 сантиметраш ки айҷа дуромад, худаш мешава 19 туғри. ай рости ҳами мемонем 19 мана. ана кадомеда ки чӣ хеле ки маъқула гирдиш, хой дарӯзак, хой гирдак, чӣ хеле ки маъқула духтаро, анам хеле мекашен гирдиша. мақсад кишод пуша кишод, тангтар пуша тангтар, мо кишод намекунем. 6 мемонам. ҳама ҳамёра мечаспонам. агар ки духтаро кашида натонен, старатак кунед ки дар ягон коғаз аввал кашен. туғри кунен ҳамара размеротона, баъд дар болои материал монда бирен.
ам бисёриё мегӯянд ки то хатам туғри набоша каҷала мебирам. Ман хиёл мекунам ки ман қайчи қати туғри мебирам чем ай рӯи ручка кашиданда. Ана ки ҷое ки ручка қати мондагия утукш мекунем мегирем. Мана духтаро даҳани киртара мо буридем. Ана ки як бо аптачка мебирем. Аптачкаям таборикак мебирем. Ай дублирин. Ва я ранги чихел ки аптачкара монда медузем тарафи қафо то доданда утюг мекунем худаш мечаспа. Боқи мондаша айсини пӯш анха гирда карда мебирем. Барои ка ма ҳама ира хушроли клей кадаги нестам. Барои ки боз ё чияке шава гирдак мебирам. духтарои азиз, мана мехе даҳани киртара тайёр кардем. Ай тарафи чапанагиш болои ҳам хов кардем. Висатаи баландӣ манами грудия ёфтем. Мо релефни вутичка мекунем, но ира камакак медузем. Типа барои фасониш айболош я намебирем. Манам хе борикак медузем барои бо айболош я риштаи сафед қати мерем. Ранги гӯё ки пешда дарздор омадагия. Баландира ёфтем. Мана то ҳамҷа ширина груда меёбем то поёни кофтичкара. Ай баланди сари китф то намиҷара 17 сантиметр монда манам хе хат кашидем. 1 сантиметрш ки даромад 16 мешава. Ана ки духтаро ҳами вутичкара дуюм тарафш ай тарафи пушташ мегзаронем медузем. Баъде ки духтем тайёр кардем утюг када и ранги ручкора тоза мекунем. Дар болои пуштак монда пуштака мебирем. духтарои аҳли гурӯҳ вутичкора духтам манам хе релефни айболош дарз рафтам. Дарза тарафи остин гардондему строчка як қатор лавжда рафтему бо ай тарафи иса лави манами духтаги мон қати як строчкага рафтем ки ҷавз камтар ториктар това духтаро намедонам ки чӯ ториктар омадеста. манам хе бояд тайёрш бия. Ака ира ҳозир дар болои пуштак мемонем. Пуштака ака уже метонем ки ҳамаша якчен карда пораша тайёр. духтарои аҳли гурӯҳ болои ҳамонда мана хе нигоҳ кунед. Ман ручка қатюка сахт накаштам. Хай ручка серно утюқати утюг намерава. Гарданш аймо тайёрош 18. Мана гардана мемонем камакак зиёдтиша монда ҳаққи барои гардиш кардани гардан ҳамҷаша бояд шумо 1 сантиметр зиёдтар бояд ҷо монед. Китва ҳозиражда ай ҳамҷа то ҳамҷара 22 сантиметр мондам боз зиёдтиша агар шава мебурорем. рост ҳамҷа 18 сантиметр хати чоркунҷа кашидем дарунша гирда кашидем. Як борига чен мекунем ҳам хел ки тай кашаш беҳад калони бад набия. Ай рости ҳамҷа манами ай рости тай каш 5 сантиметр апхват грудиша мондам 30 сантиметр. ҳозиражда ма трапеция задагим духтаро. миёнша чен кардагим ай баланди висата то миёнша 50 сантиметр. Ма 52 ҳаққи дарзон қати 1 сантиметр ҳаққи боло 1 сантиметр ҳаққи ай поён дарза духтан. манам хе кашида камакак тарафи боло рафтем. рости бадам бурдаги неста. рости бадам намебирем духтаро гирди бадам намебирем. ана ҳозир ҳамира ҳамаша чихел ки кашидагим қайчи мекунем. неҷда ручкаош бояд бутова. духтарои аҳли гурӯҳ киртачаи мо рости гап тайёр шид. манам хеле киртача сарафан бигем мешава. мана иҷаш ранги кофтичка омадагиай тайёр кардем, но клиенти мо гуфтеста ки мо вай мекунем. варадник мехоҳад. варадник ай худаш мехостааст. ҳозир я илоҷ карда бо канда варадник рост мекунем. Как говорится, клиент всегда прав. ҳозир бо варадник тайёр варадникҳои гирдаки манам хеле тайёрш мекунем. инанам хеле варадник тайёр кардам. ина я ҷашаби набридама манами хел духтум анако даҳани киртаран хе гирдак мебирама пешакда мечаспонам айсини дирн мечаспонам тарафи берун то мехира гирди даҳана аверлог мезанам строчкаш мезанем тамом. ҳамо дарз да пуштаки нами чӣ мебиянем қа ҷое ки мондагем да ами дарзе ки медузем да пушти ҳамҷа мебия наметова. рои аҳли гурӯҳ варадники целнокрони тайёр кардагим. барои ки алкаи мо ҳамаш часпондагӣ буд ки мо кандаира переделка кардем пешакша целнокрони даҳани киртара тайёр кардема. манам дутта аптачкаи ғафс пора кардам. байнша манам секунҷа рафта манам ка ҷо барои дарзи барои медузем ай тарафи чапаи кирта мемонем строчка мерем тарафи берун тош метием. баъд ҳамо дарзе ки дар дир мемона аверлог зада строчка метиемша и всё и ай тарафи берун мемона духтаро. духтаракҳои аҳли гурӯҳ остин пора мекунем. остини мо
ай остиное ки киртаи тоҷикию киртаи прямоида пора мекунем мекашем тамоман фарқият дора. Ай мо бояд без сборка биёя, баъд мо тарафи проймаша поёна мезанем. баъд духтаро дарза аввал лави остина таҳ мекардему баъд дарза медухтем ира хеле намекунем. Барои миха кушодиша духтаро ма 21 сантиметр мондум, ровно 3 сантиметр боло монда. Мана хел 3 сантиметр шумо шуто будонем ки ман инҷа болоҳа 3 сантиметрга и бояд қатхира. Ай ҳами 3 сантиметр 1 сантиметр дига поён секунҷа камакак поён меравем духтаро. Мо бояд лави остина аверлог мезанему, дарза аввал медузем, баъд ира қат мекунем ки анами дарзи анамиҷа дар даруни манами ҷои қаткадагитон биёя. баъд духтарои хушрӯ ҳози вақте ки ма остина мекашам старатса мекунем ки фақат ҳаққи дарза бимонам 1 сантиметр где-то 2 сантиметр ай тараф як ай тарафи қафошам 1 сантиметр при посадка вақти духтани остинда чтоб ира накашемда и озодона беста барои миқа 1 сантиметри мемонем не ки вая мо духтаро сборка намекунем. мана нигоҳ кунем мо остинда ҳама вақт ҷара 17 18 19 мефурмадем иҷара чиқад чиқир мезадем. ҳози ҳами хелам 2 сантиметр ман мондум, ай баланди ҳамҷа то ҳамҷара 15-16 сантиметр фурмадум. смотря клиента нигоҳ мекун, харобтар боша 15, камакак бузбаланд боша 16. ҳамин мобайнша ман хет нуқта мондагим хат накашидам акамаша бояд хати рост мекашидем. нигоҳ кунем боло рафтагиай мақсад чиқири баъд намезанем духтаро ира. чӣ хеле ки ман гуфтам духтаро и ручка утюгш мекунем мерава, дар вақти утюг кардан тоза мешава. ана мехем мебарем проймаи ма 25 иҷа да ҳаққи дарз мондагима дамо гуфт 2 сантиметр гуфтагима барои сборка барои боло сборка не барои посадка омаданаш мо 2 сантиметр ҷо мондагим. ана ко остина мана мехем мебарем мана иҷа то иҷара омада иҷа камакак секунҷа мерава. аввал лави остина аверлог зада баъд барша медузем баъд остина қат мекунем ки ана ҳами дарзи ҳамиҷа дар даруни ҷои қаткадагӣ биёя. мана духтаракои али гурӯҳ нигоҳ кунед слишком поён намерем. мо вақте ки киртаи тоҷикра медузем мана иҷа камакак сарнишеб нука тезтар мекунему баъд мана хе поён омада мана иҷа чиқиртар меравем. мана иҷа ия дидем камакак рӯтарак омадагия боло рафтагия поёнша боша мана хе секунҷа задагием и барои қат хӯрдан аниҷада бояд туғри шава. мана хе бояд биё ана кози остина тайёр мекунем да кирта мечаспонем. дигара духтаро фуромӯш накунем и киртаи мо ки бечимчимакай мо пешои остина камака ки вақте дарза духтум ай пеши остин ним сантиметри манахе пеша тоқа ай тарафи пеш мебарему баъд манами пешакам камакак манам ҷаша фақат пешака холи хича тоқа камакак чиқиртарак мерем камакак. Ракои хушрӯ киртаи мо тайёр шуд. Киртаи мо простой обыкновенный гуфти гапо прямой кирта просто нимтагаш кардему гӯё ки боло кофта барметоя поён юбка не ки прямой вытичкаи релефтомиён омадагиаю варатник дора и остинош бе ҷинҷак боқӣ мондаш ҳамин чӣ хеле ки киртаи прямоя медузену пора мекунен анам хеле духтаро ягон ҷо дигаргуниш нест.